салом алейкум дӯстони азиз, худованд нигоҳбони ҳар як қадами шумо боша ки алҳамдулиллоҳ ҳама вақт дар бари мо ҳастед, дар бари мақсад одамое ки ниёзманд ҳастед, дар бари одамое ки мақсад ҳама вақт ба ниёз эҳтиёҷ доранд. дӯстони азиз, додарак ахтон хушро мешиносед ки мо як ҳафта ё ду ҳафта пеш, як ҳафта шуд видеош кардем, алҳамдулиллоҳ бо ёри парвардигор дастгирии шумо дӯстони азиз 1,600,000 ман бародарро ҷамъ кардем. дар балниса 10 рӯз ховуш кардак, сари ҳамусум гем ховуш кардем, бояд операсияш мекарданд. барое ки ба операсия тайёр набудам, врачо мақсад ози чонга мезананд ки гуфтанд 4 моҳ бояд дору бухӯрад, тайёр шава, баъд мақсад ба операсия биёя. мо ҳоз хатака муслими мақсад хабаргириш омадем, ба кадом сабаб мо як шаҳри дига мерем, то мо меомадем ки ё Тоҷикистон мерафтанд. гавзан додарҷон худат бародарон ва ақон хоҳарони кадомое ки дастгирӣ карданд ба ҳамаи мардуми Тоҷикистон, Тоҷикистон ҳам дастгирӣ карданд, ба ҳаматон миннатдории худро баён мекунам. Иншааллоҳ дар ҳаққи шумо дуогӯем. саломат бошед. Ки мақсад чӣ кунем? 6 моҳ дору бихӯр ва дору ҳамн чиёта астағуна сах кунем, мақсад баъди ҳамо оператсия кунем. бози оператсия кардан намешавад, тайёр нест организм, мақсад ҷун надорад, қувват надорад. вақте ки чӣ мекунем, баъд оператсия мекунем, максимум 6 моҳ будам. салому алейкум бародарон ё рафиқон. хоб и додара баниса бурдем, хомудемаш 10 рӯз лечения гирифт. хай медонем хитон ки мақсад дар уҷа хоб кардан бисёр дар кор нест, сумам бисёр металабам ва ё талабшон бисёр ай сум гиришон. мақсад 10 рӯз буд, ҳамҷад омадан профессоро ҳамаш ҷамъ шидан, хулосаша бировардан, ҳаминҷода ҳамаи документоша полни ҷамъ кардем, хулосоша мақсад 6 моҳ фаҳмданаш бояд доруҳои чӣ хеле ҳамун профессоро гуфтагиян, ҳамун хел бояд и доруҳоша принимат кунад, то баҳорира восстановит кунад устухоноша. кае ки устухонош ки ғафз шид, хатишон дар связ ҳастанд, электронни почта ҳуй кардиян, саволу ҷавобш метиҳанд, чӣ хел хита ҳис кардесай. ина гуфтанд хай бира дам биги 6 моҳ. мақсад аиҷа 6 моҳ и бестар ай толкш нест. рӯзи панҷшанбе ҷумъада билет гирифтагем, мақсада мегирем мебарамаш Тоҷикистон. ина фаҳмондагиян чӣ чизе биги, мақсад тренажёр биги, чӣ хел заниматсия ка, ҳамаша фаҳмондагиян, то баҳорира иншоаллоҳ восстановит мекунад, бо насиб кунад иншоаллоҳ меёремаш, дар ҳаминҷа операсияш мекунад. бо як видеои дига мекунем, бо нишон медиҳем иншоаллоҳ. алҳамдулиллоҳ ки мо ҳозир омадем бием хай бачаш мехонем ки масалан алҳамдулиллоҳ ки результат ҳаст. 10 рӯз ки масалан ки хоб буд ҳамҷа божа кор кардан, масалан зардол гирифтан ҳамҷа алҳамдулиллоҳ бародар рӯзи хестак гах мегала хай қираб масалан ки ҳарбон ки гам метане ки алҳамдулиллоҳ дар пои худаш варамоша дидем ки гаштагиай иншоаллоҳ ки рӯ ба беҳбудиай бодор бошем. бародари азиз ҳазор раҳмат ки дастгирӣ кардем, иншоаллоҳ ки дар хизматем. салом. хуб дӯстони азиз, сабаби видеоро ҳамин буд ки барое ки додарча мерафт, гуфтем кадми мақсад ай ҷергатол ай дам ҷергатол боша, иншааллоҳ рӯзи пайшанбе мепара, хатишво бихӯре ай пеш суҳбат кунем иншааллоҳ. мақсад то што ҳамин 4-5 моҳ гиҷа расход иҷоти менад, ин маскам як рӯзаш мақсад бекор боша, чӣ қадар расход иҷоти бара, дар хона дам бигира, ҳамун доруҳое ки меган, ҳамун корро истифода бара иншоаллоҳ дар пеши падару модар, баъд бия иншааллоҳ 6 моҳ баъд худое ки суғуно мустаҳкам ғафз шуда бошанд, тайёр боша ба операсия, иншааллоҳ операсия меша. парвардигоро меша мебинӣ ки дига операсия намехӯрам, тасоз меша мерава, ҳамаш дар дасти худованд. ба ҳам хотир раҳмат барои ҳамаи хизматҳои барои дастгирифту раҳмат ака исмоил шуморам саломат бошед. иншааллоҳ мо дар хизматим. худо нигоҳбони ҳар кадом. ассалому алайкум.